Алҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳи, амма баъд. Агар ба кадом сабабе аз дандон хун ояд, таҳорат мешиканад, аммо агар дар ҳолати рӯза аз дандон хун ояд, рӯза намешиканад, ба шарте ки хун аз ҳалқ нагузарад. Агар хун аз ҳалқ гузарад, рӯза фосид мешавад, яъне мешиканад, ва агар хун ҳамроҳ бо оби даҳон аз ҳалқ гузарад, эътибор ғолибият аст, яъне бисьёрӣ. Агар хун бисьёр бошад, рӯза мешиканад, ва агар оби даҳон бисьёр бошад, намешиканад. Ба ҳаволаи Алфатава Алҳиндия, яъне Оламгирӣ, ҷилди 1, саҳифаи 203, Китобу савм, албабу робиъ, фима юфсиду ва ма ла юфсид.